ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред. Чанд лаҳза пеш муҳорибаи Саймуми Мадиев бо Карней Тарасов баргузор гардид ва мо худи ҳозир абзори ин ҷангро ба шумо пешкаш мекунем. Аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузури 6 лайка зеркен мо боша абзори тоҷикиро оғоз мекунем. Қоидаи ин муҳориба аз 3 раунди 3 дақиқагӣ иборат мебошад. Ҳамчунин боз дар замин аз 20 сония зиёд кор кардан манъ карда шудааст. ин муҳорибаро Вартан Мурадов доварӣ кард. Аз оғози раунди якум Саймумин бо пои худ ба тарафи Карней Тарасов зарба мезад. Ва як лаҳза мо шоҳиди усули бекфист, яъне тобиши зарба бо по низ шудем дӯстон. Дар давоми раунди якум Саймумин ҳамеша ба пеш ҳаракат мекард ва рӯи Карнейро ба ҳадаф гирифта зарба мезад. Баъди ин ҳолат Саймумин Карнейро ба замин афтонд ва нав зарбазаниро оғоз карданӣ буд, ки вақте барои партер ҷудо карда ба поён расид. Дар ҳолати аз сари нав ба по хестан Саймумин боз ба тарафи Карней Тарасов ҳамла карда ӯро аз по афтонд ва усули буғӣ карданро истифода бурд. Лекин аз ин ҳолат Карней ба зудӣ раҳо ёфт ва инчунин 20 сонияи партери низ ба охир расид. Дар ҳолати ростои сеюм Карней аз по афтид. Аз боло Саймумин як-ду зарба мезад, аммо дид ки рақиб дар як ҳолати номувофиқ қарор дорад. Саймумин ин ҳолатро аз даст надоду дарҳол усули лад додани дастро иҷро кард ва Карней бошад тоқат накарда таслим шуд. ҳамин тавр дар ин муҳориба дар дақиқаи 2-25 сония бо усули лад додани даст Саймумин Мадиев бо лақаби Метро Люблино ғалабаро ба даст овард. Бо ин ғалаба Саймумин Мадиевро табрик мекунем ва шумо мухлисони азизро низ бо ин ғалаба табрик мекунем. ба шабакаи мо обуна шавед, чунки аз хабарҳо ва абзорҳои Pop MMA бехабар набошед. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. То видеоролики навбатӣ, хайр.